ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, тамошобинони канали мо, чхеле шумо созия хубен, саломатиатон соз, худовандои мунавваз бошен, сиҳат саломат бошен. Чхеле ки ба ҳамагон маълуме, ман кор мекунам дар компания Faberlic. баъзеҳо менависанд дар таги комментариҳо, бовар кунед, ҳама хел намедонем дига чӣ бигӯм. менависанд ки изанак шарманда карда ки ҳамара қатъиями кори Faberlic-аш айба шарма намедона, ҳар рӯз одаморо таклиф мекунад. барои чӣ ман айба шарма бидонам? ин кори моам. Ман дар сетивои маркетинг кор мекунам, командашам кор мекунем, одаморо ба кор даъват мекунам. Одаморо ба кор даъват мекунам. Коре ки на самом деле официальне. Компания Faberlic 27 сали сола ки мавҷуд ай, кор ва фаъолият мекунад дар бозори ҷаҳонӣ, мавқеи хича ишғол кардаги ай. чӣ ки баъзеҳо бе ягон факти далел гап мезананд. Гап ягон каса гӯш кардан дар кор нестай. ин кори мо кори официальне, кори ҳалол. Агар ки ҳаром меши 27 сали сол дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият намекард. маҳсулоташам ҳалол, пеша баровардан қозият проверка мекунад ҳамаша. дар таркибшон чизҳое ки барои мусулмонон запрещёне надоранд. инам так что бе ягон факти далел, бе ягон доказательства як мисол чиза ҳаром гуфтан ихаш гуноҳай. инам хел ма чӣ шарм медоштам? Ман шарм намедорам. Ман горда мегӯям ки ман дар компания Faberlic кор мекунам, меҳнати ҳалол мекунам. Ман кор кардистам, ман пули хидмат дорам, ман кори хидмат дорам, ман муҳтоҷи як копейки ягон кас намешам. дасти ягон каса нигоҳ намекунам, ба марду номард муҳтоҷ нестам. инам хел ранги баъзеҳори дар таги видеои одамо дар омада комментариҳо безеб наменависам, вақт ман намегзаронам дар YouTube, дар Instagram беҳуда намешинем. инам хел одамое ки мисол гап мезанед як каса мегӯянд ки аввал ҷои тоза биёред, худтон бошинед. аввал мегӯям гиребони худта бибӯй, баъд айби дигаронро биҷӯй. инам хел мардакое ки бу гап мезанед, шумо ки занҳо чӣ кор мекунед дар YouTube, дар Instagram, шумо хӯҳарои худтон набидонед, шумо занҳои худтон набидонед чӣ кор мекунанд. шуморо ба хиён ки гусел мекунанд, корда баъд худшон мебуранд, телефонои ба ҷоишонанд. инам хел мо кори ҳалол мекунем. мо чӣ кор кардем? Дар хона нишаста кор кардистем, ягон фоҳишагӣ накардаем, ягон бираҳагӣ накардаем. мисол даст мо ба даст ягон мардак намерасад, китиф мо ба китиф ягон мардак намерасад. дар хона шишта ҳам кори хонамона мекунем, ҳам дар Faberlic кор мекунем, ҳам як ёрдам мешавад зиндагимонда, шавҳаромонда. ягон кори хато мо накардаем. так что мо горда ба овози баланд мегӯем ки ман дар компания Faberlic кор мекунам, командашта кор мекунем, сетивои маркетингай. дигар занҳое ки мефаҳманд, кор кардан мехоҳанд ки зиндагиашон ранги мовори дигаргун кунанд, нағз кунанд, марҳамат биёед дар командаи мо кор мекунем. ман кори ҳамаша шуморо мефаҳмонам, меомӯзонам, дастона мегирем то директор шиданам. одамое ки мисол ҳар кас ки ҳар гап меган, мисол повторят мекунад, як одам ки барои пешравии каналаш, барои хайп қапиданаш ҳаром мебарад компания Faberlic, ба дигаро бу такрор накунед. як кас ки нафаҳмида карда мекора, шумо такрор накунед. як кас ки гунаҳгор шуд, шумо бахтон гуноҳ нагиред. касе ки намехоҳад кор кардан, мо маҷбурш намекунем. ягон кас беақл нест ки мо ай дасташ кашида маҷбур будем регистратсияш кунем. ҳар кас кор мекунад, барои худша кор мекунад. ҳар кас пешравӣ мекунад, барои худша мекунад. барои ҳамин марҳамат, агар хоҳиш дошта бошем, биёед ҳамроҳи мо кор мекунем, дар командаи мо пешравиҳо мекунем.